Як устоди санъат ҳастанд, ки аз ҷумҳурии дӯсту бародари мо Ӯзбекистон қадам ранҷа карданд, ташрифи моро пазируфтанд. Ин кас устод Мардон Мавлонов ҳастанд, ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Устод, қадамҳои шуморо хайрамақдам мегӯем. Ташаккур аз он ки даъвати моро пазируфтед ва ташриф овардед ба студияи марказии радиои Муҳоҷир. Саломат бошед. Хуб, устод, биёед каме суҳбат кунем. Кадом рӯз, кадом вақт шумо аз Ӯзбекистон ба Москва омадед? Мо аку Самарқандӣ гап занам, агар шаб омадем. Ҳамин шаб омадед? Ҳамин шаб омадем, ҳамин шаб омадем. На. Мустақиман аз Ӯзбекистон омадед? Не, ман аз Самарқанд. Аз Самарқанд? Аз Самарқанд. Хуб, азизони дилу дида, фаромӯш насозед, ки консерти устод имрӯз, яъне ки 28 ва пагоҳ 29 декабр дар тарабхонаи Самарқанд Сити, суроғаи Рогожская застава 1, метро площадь Ильича баргузор мегардад. Ва ба ҳамин хотире ки устод ин қадар кор доранд, кори зиёд доранд, имрӯз консерт доранд, барномаҳои консертие доранд ва корашон зиёд аст, лекин ба ҳар хотир даъвати моро пазируфтанд, ташриф оварданд. Ман бори дигар ташаккур мегӯям устодро, ки вақти худро дариқ надоштанд ва баҳри шунавандагони радиои Муҳоҷир имрӯз ташриф оварданд ба студияи марказии радиои Муҳоҷир, то ҳамроҳи мо мустақиман дар хати мавҷи радио бошанд. Хуб, устод, соли нави мелодӣ наздик шуда истодааст ва имрӯз 362-юмин рӯзи соли 2019 аст ва рӯзҳои ба шумор монданд то анҷоми соли 2019. Мехоҳам дар оғоз як таманниёти кӯтоҳакак баҳри шунавандагони радиои Муҳоҷир. Чӣ таманниёт доред дар соли 2020? Албатта, ассалому алайкум бинандагони, ассалому алайкум шунавандагони гиромӣ. Моро, устод, бахшиш зиёд, моро ҳам мебинанд, ҳам мешунаванд. Ҳам мебинанд. Ман мехостам, ки дар аввал ман ҳамаи мухлисонамонро ва дӯстонамонро бо омада истодагӣ соли 2020 аз самими қалби худам табрику таҳниятҳо гӯям. Ва ман мехостам, ки ҳар як санъаткор фақат рӯзи нека мекӯбем мо, ки рӯзи нек бисёртар шавад, мегӯем. Ман мухлисони ашаддиамо ва дӯстонамо ва хешу ақрабомо ва фақат рӯзакҳои нек аз сарашон дур нагардад мегӯям. Ҳамеша аз рӯяшон сурхию аз лабонашон ханда фаромӯш нахоҳад буд. Бигузор соли 2020 бахтовар бошад. Илоҳим, ҳамеша дар дили ҳар як фарди ҳамин, чӣ мегӯянд, мона гӯш карда истодагӣ инсонҳо, дӯстон мо, мухлисоно мо чизи ниятҳои нек дошта бошанд, ҳамин 2020 ба ҷомеа амал пошад. Шунавандагони азиз, беҳтарин таманниёт буд баҳри ҳар яку яки шумо, баҳри мухлисони устод ва баҳри шунавандагони азизи радиои Муҳоҷир. Дӯстон, устод чун Тоҷикистон бисёр ташриф оварданд, дар Тоҷикистон низ барномаҳои консерти зиёд доштанд ва мухлисони зиёди худро доранд ва сурудҳои ҳам ба забони тоҷикӣ ва ҳам ба забони ӯзбекӣ бисёр сароидаанд. Ҳунарманди мардумӣ ҳам Ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳастанд, ҳам Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. Як устод як суруд доред, «Салом азизам». Ҳамин сурудро бениҳоят дӯст медорам ва ҳар замон гӯш мекунам. Ҳозир ҳамин сурудро, устод, агар зид набошед, пахш мекунам. Ҳам як саломнома аз ҷониби шумо мешавад, ҳам мухлисон шод мегарданд. Марҳамат, марҳамат. Хуб, азизон, якҷо мешунавем. Суруд ном дорад «Салом азизам». Сурудро пахш мекунем дар иҷрои ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон устод Мардон Мавлонов. Якҷо мешунавем «Салом азизам». Hey, hey! Шунавандагони азиз, хотиррасон мекунем, ки шумо барномаи моро мустақиман шунида истодаед. Меҳмони барномаи имрӯзаи мо Мардон Мавлонов, ҳунарпешаи халқии Ӯзбекистон ва Тоҷикистон. Ва устод, шуморо дар Тоҷикистон бо суруди «Тутиҷон», «Самарқанд», «Аё модар», «Санаме», «Дӯст дорам», «Салом, азизам» ва дигар сурудҳо мешиносанд. Ман бисёр мехостам, ки дар мавриди ҳамин суруди «Тутиҷон», ки хело, масалан, падари ман, модари ман, умуман мардум ин сурудро дӯст медорад, мехостам каме дар бораи ин суруд маълумот бидиҳед ва агар имкон бошад, чор мисраша замзама кунед барои шунавандаҳои радиои мо. Албатта, Морғсорой, ҳар як суруд бояд бештар мана ҳамин сурудҳои аз даҳанаки халқӣ мегӯем гирифта шудагӣ ва модарам замзама мекардам. Ман ба вақте ки ёш будем, мактаб мехондем, ҳамин аввал сурудҳои ҳамин модар ман ҳамин ёд гирифта. Ҳар саҳар мехезаму ёдам ба ёди модарам, гул ба гул мепечаму ҷигар кабобам модарам. Ҳамин ман ҳамин шеърҳои хос, таронаҳои Самарқанд, ин як «Тутиҷон» мебошад. Модарам замзама мекарданд. Ман ҳамина чӣ буд, ки чиада ҳамина гирифта, моҳон вай мусиқа ба андохта хондем, ки ҳамин як суруд аҳли ҳамон мана Тоҷикистон ба вақте ки ина замзама карда бурордем, ҳамин таби дили халқ ба шишт. Ман мехостам Суруди машҳур аст. Устод, як зинда замзама мекардед. Ҳамон суруди «Тутиҷонро». Боғдарои тутиҷон, чорбоғ дарои тутиҷон, боғдарои тутиҷон, чорбоғ дарои тутиҷон, кошки ман қалпоқ шавам, ба сари тути мешудам, кошки ман румол шавам, ба сари тути мешудам. Боғдарои тутиҷон, чорбоғ дарои тутиҷон, боғдарои тутиҷон, чорбоғ дарои тутиҷон, кошки ман атлас шавам, ба тани тути мешудам, кошки ман румол шавам, ба сари тути мешудам. Боғдарои тутиҷон, чорбоғ дарои тутиҷон, боғдарои тутиҷон, чорбоғ дарои тутиҷон. Ман ҳамин суруд. Хаста набошад, дӯстон. Устод, овозатон хаста набошад. Ва Дар ин ҷо аллакай шунавандагони мо ба устод паём фиристоданд. Бону Тоҷ, як шунавандаи мо, менависад: «Ассалому алайкум» ба устод гуфтааст. Бобоҷон Ҳакимов низ ба устод «Ассалому алайкум» гуфтааст. Алайкум. Хусрави Атоулло гуфтааст, ки қадамои мубораки ҳунарманди хизматнишондодаи Тоҷикистону Ӯзбекистон Мардон Мавлонов ба шаҳри Москав ва ба радиои Муҳоҷир хуҷаста буд, гуфтааст. Раҳмат. Сомонҷон, дар ин ҷо шунаванда тариқи WhatsApp савол кардааст. Мехостам савола ба устод расонам. Яке аз шунавандагони мо навиштааст, ки мехоҳам бидонам, ки шумо ба фонди хайриявии забони тоҷикӣ, яъне, саҳм гузошта будед солҳои 90-ум. Дар ин бора каме мехостем, ки шумо маълумот бидиҳед ба шунавандаи мо. Инро шунаванда пурсидааст. Албатта, ҳар як агар як чиза ман аз падарам ҳамин омӯхтагӣ, ки падарам, ки вақте ки кор мекардем, фарзандам, мегуфтанд, ҳамин агар кори хайра кунӣ, бояд ҳар рӯзи хайр кун. Кори хайр ин ва хайр кардан ба хайра карда ҳамун пуштат ба ҳавоти, мегуфтанд. Ман ҳамун ба вай карда якта чиз, ки албатта кори хайр ин ҳар ин аз ваи худо мо ҳар як инсона ваяш мехоҳам, бурчаш мегем, чӣ мегем, мехоҳам. Ман албатта саҳмгузорӣ кардем. Монам ҳамон ҳарчанде инсоно саҳмгузорӣ кардан бая, монам саҳмгузорӣ кардаи худама гузарондем, ҳисси худамая, ки албатта то ҳамон вақте ки гуфтед, соли 90 гуфтед ми, 90, ин албатта ҳамон вақтоям карда омайсем саҳмгузория то мана ҳамин сол, то ҳамчоқе, масалан, саҳмгузорӣ ин албатта ҳар як кас бояд, ки оя миқдораша ё ин ман ҳамин хеле одат дорам, ки лекин ман чӣ қадр саҳм мегузорам, аввалаш ҳамон саҳм гузоштам ба ҳамин як кас дилатон чӣ мегӯяд, аз дили аз дили нияти худатон бурда метиҳед ва ин самгузорӣ. Ман мехостам ки боз мо ҳамин хайру консертҳоя мана то ҳамчоқе бисёртар мана карда омсем. Ман мехостам ки аввалаш мухлисоно мо соғу саломат бошанд, фақат рӯза кӯи нек бисёртар шавад мегӯем. Моҳон санъаткоро фақат рӯзи некашон рафта хизмат кардан ба ҳеҷ вақт монда набошед мегӯем. Саломат бошед устод. Гап дар сари он аст ки мардуми тоҷик як расм дорад ки неҳкиро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунад. Ба ҳамин хотир шунаванда ёд кардааст, чун саволи шунаванда буд, ман ба самъи шумо расондам. Мехостам ба ҳамон сафаре ки солҳои 1989 ва 90 ки шумо ба Тоҷикистон доштед, каме аз хотироти нек барои шунавандаҳои мо бирасонед. Яъне ёдоваршон аз лаҳзаҳое ки кадом лаҳза бароятон фаромӯшнашаванда буд. Накун вақте ки ҳамон дар Душанбе, ҳамон дар Тоҷикистон мо сафар мекардем, он вақт мо дар ҳамон Самарқанд бо номи таронаҳои Самарқанд ансамбл доштем. Ман раҳбари ансамбл будам. Ҳамон 88, 89 сол, 90 ҳам вақто консертҳо бисёр мерафтем. Бинед ки дар тамоми Тоҷикистон консерт кардаги моҳон, ғайр аз ҳамон Помир ба нарафтем, ғайр аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Ман чунки лекин вай дошта будем, мерем гуфта, ҳамон чӣ мегӯяд, тақдир накардааст. Ман мехостам ки ҳоли мерем гуфта, ман мехоҳам насиб бошад рафта консертҳои худамоя боз мана давом. Мардуми тоҷик шуморо дӯст медоранд, қадр мекунанд, ҳатман ташриф биёред. Албатта насиб бошад, худо хоҳад ҳамин консертҳоеро рафта мана то ҳол бинед ки мана дина мегӯям моҳон 5-7 октябр дар толори филармония консерт мондем. Инҷо бо ансамбли таронаҳои Самарқанд рафта. Хуб дӯстон, хаста набошед, идомаи суҳбати рӯз аст бо ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон, устоди санъати тоҷик, ам агар гӯем хато намекунем, Мардон Мавлонов дар студияи марказии радиои Муҳоҷир ҳузур доранд азизон, ва барномаи мо мустақиман пахш кардида истодааст. Яъне ки мо мустақиман суҳбат дорем ва шумо азизони дилу дил моро мустақиман шунида истодаед. Соат дар Москав 15:34 дақиқа аст. Имрӯз 362 рӯзи соли 2019 аст. Мо инҷо каме аз сурудҳои сароидаи устод, аз сурудҳое ки таърихашон бештар аст ҳарф задем, махсусан суруди Тутиҷонро устод зинда сароиданд ва мехоҳам азизон ҳамин суруди Тутиҷонро пахш кунам, якҷо мешунавем. Бениҳоят як мазмуни баланд дорад, як ба таври чӣ гӯям, як ба таври янамон санъати баланд сароида аст. Якҷо гӯш мекунем, мечархем, як суруди рақсиам агар гӯям хато намекунам. Якҷо гӯш мекунем азизон. Суруд ном дорад Тутиҷон. Ёр ёр ёроне, ёр ёр ёроне, ёрон мусулмононе, ёр ёр ёроне, келин омад дашт ба дашт, ёр ёр ёроне, якта задем чапагаш, ёр ёр ёроне, келин омад қараки, ёр ёр ёроне, аташа дидем пираки, ёр ёр ёроне, келин омад аз сангзор, ёр ёр ёроне, аз ҳафташ ҳама безор, ёр ёр ёроне, келин омад аз шалак, ёр ёр ёроне, домод тура бедарак, ёр ёр ёроне, ёр ёр ёроне, ёр ёр ёроне. Тутиҷон, чорбон дарояд Тутиҷон, боғ дарояд Тутиҷон, чорбон дарояд Тутиҷон. Кошки ман қалбон шавам, ба сари тути мешудам, кошки ман равон шавам, ба сари тути мешудам. Боғ дарояд Тутиҷон, чорбон дарояд Тутиҷон, Боғ дарояд Тӯтиҷон, чорбоғ дарояд Тӯтиҷон. Кошки ман алқа шавам, дар гӯши тӯтӣ мешудам. Кошки ман каҷак шавам, дар зулфи тӯтӣ мешудам. Боғ дарояд Тӯтиҷон, чорбоғ дарояд Тӯтиҷон. Боғ дарояд Тӯтиҷон, чорбоғ дарояд Тӯтиҷон. Кошки ман алқа шавам, дар гӯши тӯтӣ мешудам. Кошки ман каҷак шавам, дар зулфи тӯтӣ мешудам. Ҳоя ҳояш мекунам, ҳамшада пояш мекунам. Ҳоя ҳояш мекунам, ҳамшада пояш мекунам. Кавшагар танги кунад, садқаи пояш мекунам. Кавшагар танги кунад, садқаи пояш мекунам. Тӯтиҷон болошине домонатон гап нагирад. Тӯтиҷон болошине домонатон гап нагирад. Аз барои ишқатон муллоати зан нагирад. Аз барои ишқатон муллоати зан нагирад. Боғ дарояд Тӯтиҷон, чорбоғ дарояд Тӯтиҷон. Боғ дарояд Тӯтиҷон, чорбоғ дарояд Тӯтиҷон. Кошки ман узук шавам, ба дасти тӯтӣ мешудам. Кошки ман атлас шавам, ба тани тӯтӣ мешудам. Кошки ман узук шавам, ба дасти тӯтӣ мешудам. Кошки ман атлас шавам, ба тани тӯтӣ мешудам. Хуб, азизони дилу дил, хаста набошед ва суҳбат дорем бо ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон, устоди санъат Мардон Мавлонов. Хуб, устод, мо айни ҳол суруди Тӯтиҷонро, ки бениҳоят суруди машҳур аст, пахш кардем ва мехоҳам як-ду ҷумла дар бораи анамин таърихи анамин суруд гап занед, ки шеъраш аст кист, оҳанг аст чӣ гуна пайдо шуд ва мисол чанд сол аст, ки рӯи саҳна садо медиҳад анамин суруд. Сомонҷон, ин ҳамин вақте ки Муҳаммад Расул Муҳаммадаминзода, як бародари нағзимон, ҳамон ҳам вақте ки соли 1978 ман дар училище, он вақт училище мегуфтем, училище ба номи омӯзишгоҳи ҳамон ҳозир коллеҷ мегӯем, ҳамон ба номи ҳоҷи Абдурасул Абдулазиз Абдурасулов, ҳамонҷо ба дохил шудам. Баъд бинед, ки 82 сол филармония даъват кардам мана. Филармония, ҳамин Самарқанд филармонияш ба даъват кардан, ҳаминҷа ба сурудхонӣ мекунем. Баъд мон ҳамин ансамбли соли 1984 сол таронаҳои Самарқандро вай кардем, таъсис додем. Таъсис додем. Бинед, ки аз ҳамон вақт ҳамон Тӯтиҷона мо баровардагӣ будем. Мана ин бинед, чанд сол шуд? 30 сол. Зиёд, зиёд аз 30 сол. Лекин ин суруди ҳамон хос таронаҳои Самарқанд, ин ҳамон чӣ мегӯянд, даҳнакӣ, сурудҳои халқӣ. Ҳамин сурудҳои халқӣ зуд ба дили мардум роҳ меёбанд ва бовар мекунед, фаромӯшнашаванда ҳастанд. Ҳар лаҳза ин сурудро мемонӣ, чарх мезанӣ, мерақсӣ, дилат шод мешавад. Албатта, дилро шод карданам, устод, амали нек аст. Тасаввур кунед, ки ин суруд агар 30 сол садо дода истодааст, 30 сол дили халқи кулли форсизабонони дунё, мардуми тоҷику узбекро шод мегардонад. Чӣ қадар савобе аст. Хуб, устод, дар ин ҷо Озода Шаҳринисо Ҳалимова нависондааст: ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ровиён, ва ба шумо низ салом гуфтааст устод. Баъдан боз дар давом нависондааст, ки Сомонҷон, раҳмат барои суруд, устоди азиз, овозатон хаста набошад. Раҳмат, ташаккур. Хуб, устоди азиз, бори дигар хуш омадед. Шунавандагони азиз, шумо барномаи мустақиман мешунавед. Ва саволи дигар: бо кадом ҳунармандони Тоҷикистон ҳамкорӣ доред ва бори охир кай дар Тоҷикистон будед? Албатта, дӯстои ман, албатта, устозам мана устоз Ҷӯрабек Муродов. Бинед, ки аз солҳои чандин соло мон мана ҳам устоз менамем мо ба як Давлатманд Холов. Ҳамон вақте ки мо консерт мондагӣ бошем, ёнам бесодагӣ инсон. Ва мана Афзалшоҳ Шодиев дӯстомо, боз якчанд бисёр бисёр ман ҳозир як дар ёдам. Яъне ки робитаи зич доред бо ҳунарманд? Албатта, албатта, тамоми агар ҳамту Тоҷикистон агар ҳунармандо агар ҳамошон ман агар нашиносам, агар ин вай мешавад, чунки ҳозир агар ном ба ном инҳоро ҳозир гуфта гузарем, агар вақта мо боз як зиёдтар вақт гирифтам. Ман фаҳмидам, устод, шумо бо ҳунармандон алоқаи зич доред, бо ҳунармандони тоҷик. Бале, инро низ чанд нафар мо тасдиқ карда буданд, ки устод зуд зуд ташриф меоранд. Ва дар хусуси ахирон ташрифатон ба Тоҷикистон, устод, ҳарф мезадед. Албатта, ман ҳамин ба наздикӣ 5 октябр ҳамон дар филармония консерт мондем. Филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев дар назар доред? Ҳамонҷоба мо консерт мондем. Баъд 7 октябр дар шаҳри Панҷакент. Яъне ки 5 октябр дар шаҳри Душанбе консерт гузаронидед ва 7 октябр дар шаҳри Панҷакент. Панҷакент. Хоб, чӣ таассуроте доштед аз охирон консертатон дар Тоҷикистон? Албатта, албатта, ҳамин бояд аз консерти моҳон, аз суруди моҳон мухлисонамон баҳра бурдагишон дар кор баҳра бурдан, чӣ қадра баҳра бурда хурсанд шаванд, мо ҳамин қадра хурсанд ҳастем, ки ҳамин сурудҳои тару тоза. Мана аввал бинед, ки ҳамин Тӯтиҷонам ҳамонҷоба илтимос карда, Тӯтиҷонам, бе Тӯтиҷон консерт намегузарад. Ҳатман ҳар як консерт Тӯтиҷон сато медиҳад се маротиба. Ҳатман. Сомонҷон, боз як мехостам бидонам, ки фарқ байни сафари шумо солҳои 89, 90 ва сафари нави шумо ба Тоҷикистон, ки баъд аз соҳиб истиқлол гардани Тоҷикистон, чӣ фарқе буд, чӣ фарқияте буд, чизеро эҳсос кардем шумо ё на? Албатта, албатта, чунки ҳар як сол бинед, ки одамизод 10 сол, 20 сол мегузарад, чӣ қадар бояд, ки моҳон ҳамин дани даруни 20 сол ба 25 сол ба чӣ қадар сурудҳои тару тоза кардем, пайдо кардем, тару тоза дар бораи худамо кор кардем. Бале, сурудҳои эҷодӣ зиёд шуд. Эҷодӣ зиёд шуд. Ман мехостам, ки инҳоро албатта ба мухлисони мон, чунки мон ҳаракат бикунем, ки бо тезтар тезтар бурда консертҳо монда. Мана насиб дар шаҳри Хуҷанд ҳоли ва нақшаҳои оянда дорем мо консертҳо. Барномарезӣ карда истодем, ки консерт гузаронед дар шаҳри Хуҷанди Тоҷикистон. Насиб, иншолло. Хоб, азизон, ман як чизро гуфтанӣ ҳастам, ки аз хотир набароред. Имрӯз ва паго, яъне ки 28, 29 декабр, устод Мардон Мавлонов баҳри шумо ташриф оварданд, азизон, ва дар тарабхонаи Самарқанд Сити, воқеъ дар суроғаи Рогожская застава 1, метро Площадь Ильича, тарабхонаи Самарқанд Сити бо савту навои тоҷикона, рақсу суруд бо овози зинда, як барномаи консертии солинавӣ баҳри фароғату истироҳати шумо, шунавандагони азиз, доир мекунад ва ҳамаи шумо метавонед ташриф биёред. Оғози консерт соати 20 аст. Фаромӯш накунед: тарабхонаи Самарқанд Сити, Рогожская застава 1, метро Площадь Ильича. Дӯстон, марҳамат ба консерти устод. Сомонҷон, ташаккур. Инҷо савол омадааст аз номи шунаванда ва бинандаи мо Хусраева Тооло. Менависад, ки устод Мардон Мавлонов киҳоро устоди худ дар соҳаи санъати мусиқӣ медонад? Албатта, аввалаш ҳамон падар модарам, чунки дасту ҳамин чапу роста ёд додагӣ. Вақте ки дар ёд мебиёрам падарама, ҳамин 4 сола будам, 4 сола будам, ҳамин падарам раҳматӣ устогӣ мекарданд, гилкорӣ, модарам раҳматӣ муаллима буданд, мактаба дарс медоданд то чорум синфора. Муаллимаи синфҳои ибтидоӣ. Ибтидоӣ, ибтидоӣ. Ҳамин ман 4 сола будам, 4 сола будам, дадим ҳамон як чӯба ранда кардану, ранда меган, ранда карда ва фанеркати инту манба секунҷа карда, як сими, агар донед, телефон, телефон ҳаст, данаш ба як гала симо кушода, дутиша баста дода, мехчакати линг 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 ҳамонҷо ба навохтана аз ҳамон ҷо ёд гирифтам ман. Дутор. Як шакли дутор сохтанд, як чизи навозиш сохтанд. Агар ҳозир ба таққос кунем, ин балалайка буд, балалайка мегӯяд. Дар он сол хеле машҳур аст. Ва ин бинед, устодон бисёр, устодон бисёр ҳастанд. Ман ба ки мана Олимбой Раҳмонов мегӯям ман. Устодама Худо раҳмат кунад. Мана Нигматов мегӯем, Рахим Нигматов, боз мана Равшан ака Солиев, боз агар ҳам ту ҳисоб карда бием, агар устозо бисёр дар бораи санъатимон бисёр, мана аз Шерали Ҷураев устод мо дуо гирифтагӣ, Ҷӯрабек Муродов дуо гирифтагимон. Ман мехостам ки агар ном ба ном кунам, агар устодама бисёртар устод. Ҳар якта чиз аввалаш ҳамон дуои ҳамонокатӣ, ҳамеш дуои ҳамонокатӣ. Хуб, устод, шумо аз устодони аввалини худро модару падар гуфтед. Ман мегӯям ки модар, модар, ба ҷон баробар модар, дубора нашуд ба кас муяссар модар. Нолам зи ғамат хок бар сар гирам, кош ки бимирам дар пеши пои модар. Баҳри модар ягон чи бисароед, устод, бо садои зинда, баҳри анамон мухлисони мо, баҳри модарони кулли дунё. Сомонҷон, бубахшед, устод як суруди бисёр машҳур дорад бо номи Модар, ки ҳатман пахш мекунем. Чаро не? Дар Ютуб чӣ қадар бинандаи зиёд дорад ва дар Тоҷикистон ҳам ин суруд хеле машҳур аст. Ҳатто шунавандаҳои мо ҳам борҳо дархост карданд. Ман мехоҳам ки дар бораи суруди модаратон каме маълумоти кӯтоҳ мушаххас бидиҳед ва агар имкон бошад якчанд мисраашро қироат кунед барои кулли тоҷикзабонони дунё, барои кулли модарони дунё. Сомонҷон, Мохрухсор, агар ҳамин санъаткоре нест ки барои модар суруд хонда аввалин суруд ё ин ки модар бошад, ё ин ки ватан. Ҳамин ду чиз муқаддас аст. Ин модар, ин ватан аст. Ман мехостам ки ҷамъе ки ҳамин моро гӯш карда истодагии модаро, хоҳаро зинда бошанд, илоҳим. Ҳама вақт модар 1000 сола бошадам модар. Бале. Ҳамон вақте ки нав ман гуфта гузаштам, модарам ҳамин сурудҳоро як доира кати замзама мекарданд. Ҳар замон мо вай ҳар саҳар мехезаму ёдам ба ёди модарам, гул ба гул мепечаму ҷигар кабобам модарама. Аз ҳамон хурдсолӣ ман ба ёд додагӣ. Мана ҳамин омада истода, ман ҳамин аё эй модари ғамдидаи ман, гули орзуи худ ночидаи ман, басе ғамҳои дунёро чашидӣ, азобҳои зи баҳри мо кашидӣ, басе ғамҳои дунёро чашидӣ, азобҳои зи баҳри мо кашидӣ. Аё модар, аё модар, аё модар, аё модар. Сал пас гирифтам, лекин барои модаро чӣ қадара баланд хонемам, ҳамин қадара каму каму кам аст. Бале, бале. Сомонҷон, сурудро мешунавем, суруд омода аст? Ман сурудро омода кардам. Мехоҳам ки дӯстони азиз суруди устод Мардон Мавлоновро, ки баҳри модарон сароидааст, якҷо гӯш кунем. Аё модар мегӯяд, ба ёд меорем, агар ки аз модарон дорем, зуд гӯширо мегириму баъд аз ҳамин суруд занг мезанем бо як ибора: модарҷон, ман туро дӯст медорам. Фаромӯш накунед, ман такрор мекунам, модарҷон, ман туро дӯст медорам. Баъд аз суруд гӯши телефонро мегирем, рақамҳои модарро бармечинем, агар аз модар дур бошем, занг мезанем, мегӯем ки модарҷон, ман туро дӯст медорам. Агар дар наздаш бошем, ҳатман такрор мекунем. Очаҷон, туро дӯст медорам. Бале, суруд рафта истодааст, гӯш мекунем. Модарҷон, ман туро дӯст медорам. Аё эй модари ғамдидаи ман, гули орзуи худ ночидаи ман, аё эй модари ғамдидаи ман, гули орзуи худ ночидаи ман, басе ғамҳои дунёро чашидӣ, азобҳои зи баҳри мо кашидӣ, басе ғамҳои дунёро чашидӣ, азобҳои зи баҳри мо кашидӣ. Ayo moder, ayo moder, ayo moder, ayo moder. Модар лабат пурханда бошад, рӯҳи рӯят майи тобанда бошад. Аё модар лабат пурханда бошад, рӯҳи рӯят майи тобанда бошад. Барои мо заҳматҳо кашидӣ, ба поят сар نهیم ارزنده باشد. برای ما زحمت ها کشیدی، با پایت سر نهیم ارزنده باشد. ایا مادر، ایا مادر، ایا مادر، ایا مادر. دعای مادران آبی حیات است و ما نشتاروی راهی نجات است. دعای مادران آبی حیات است و ما نشتاروی راهی نجات است. خدا را شکر گویم هر شب و روز که داریم مادری غمخوار دلسوز. خدا را شکر گویم هر شب و روز که داریم مادری غمخوار دلسوز. خدا را شکر گویم هر شب و روز که داریم مادری غمخوار دلسوز. ایا مادر، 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 ایا مادر. سوزن تو از ستون قصر طلا قیمت است. روی نورانی تو از روی دنیا قیمت است. به تو خوشفال نماند در جهان، جان جای تو خالی نماند در جهان. دوستان عزیز، سرود مادر را در اجرای هنرمند خلقی جمهوری ازبکستان و هنرمند خلقی جمهوری تاجیکستان استاد صنعت مردان مولانов شنیدید. باور کنید در اینجا بعضی نفرانی که در استودیو مرکزی قرار دارند همراه ما اشک نیز ریختند. اشک است که به خاطر مادران، بهر آنه که ما این سرود را خواهش کردیم و سرایدند، باور کنید دلمون کم دیگر شد، به یاد مادر رفتیم و باز هم از همون نفرانی که خواهش میکنم که عین حال از مادران دارند یا اینکه در نزد مادران هستند، با یک عباره مادرجان من را دوست می‌دارم، دلشان را شاد کنید، چون مادران غنیمتند. بله سامان جان، بهشت زیر قدم مادران است و باور کنید استاد رو پروی من نشسته است، اشک ریزاند و من هم استاد را دیده اشک ریزاندم و Бисёр мехоҳам, ки ба қадри модарони хеш бирасед, ҳар лаҳза занг бизанед, ҳар лаҳза бипурсед, зеро инсон дар зиндагӣ ҳар чизро аз даст дод, пайдо мекунад, вале муҳаббати модарро ҳеҷ кас дода наметавонад. Бале, меҳрашро, муҳаббаташро, самимияташро ҳар гоҳ эҳсос мекунем. Ҳар гоҳ мехоҳам анамун тифлаки кӯдаке бошам, ки дар оғӯши модар дароям, сарамро сила кунад, бачаҷон гӯяд, хӯроки гарм аст, бихӯр гӯяд, сарамро сила кунад. Хоб, аз модар гуфтем, дар ин ҷо як занг аст, мешунавем якҷо. Алло, салому алайкум. Салому алайкум. Алайкум салом, шуморо гӯш мекунем. Дуруду салом ба устод Мавлон Мардонов ва гуфтаниям: худат гул, модарат гул, хоҳарат гул, ба чорбоғ медароям мисли булбул, ба чорбоғ медароям, гул наёбам, аҷаб бӯи хуше дорад қаламфур. Хуб, фикрам, ки устод Мавлон Мардонов моро шинохтан. Мо ҳамон ҷавонҳое ҳастем, ки бо сурудҳои ӯ калон шудем ва ҳатто як таърихи воқеате ҳаст, ки дар Бӯстон дар давраҳои мактабӣ ман ҳамин сурудро хондам ва ҳамин суруди устодро. Аввалин суруди ман буд, аз устод Мавлон Мардонов дар Бӯстон хондам ва охирон буд, чунки дигарам падарам иҷозат надодам. Ташаккури зиёд ба устод Мавлон Мардонов, ки хизматҳои наҷибе ба халқи тоҷик карданд, чӣ хайрияҳое ки дар фонди забони тоҷикӣ карданд, мо ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунем, чунки инро мо ба тариқи телевизион медидем ва сурудҳои ӯро мешунидем. Ва инчунин бисёри вақт мо аз ӯ пайгирӣ мекунем ва медонем, ки консертҳои хайриявӣ бисёре мекунанд ва мешунавем, ки бисёр сағираҳоро дастгир мекунанд, сағирияни ятимонро. Барои ҳамин саломи пайғоми аз таҳти дил ба ӯ мерасонем ва ӯро мо дӯст медорем ва эҳтиромаш мекунем. Ташаккур, шунаванда. Ташаккур. Ташаккур. Устод низ шуморо шунида истодааст, аз шумо ташаккур мегӯяд. Устод, дидед, ки халқи тоҷик, мардуми Тоҷикистон анамон корҳои анҷомдодаи шуморо фаромӯш намекунанд, эҳтироматон мекунанд, мешунаванд ва ҳамеша бо шумо ҳастанд. Ин як нафар 0410 буданд ва аз шумо сипосгузорӣ карданд. Ташаккур, раҳмат. Сомонҷон, ман савол доштам. Устоди азиз, боре шудааст, ки лаҳзае шудааст, ки аз касби интихобнамудаи хеш пушаймон гардида бошед? Пушаймонӣ кашидаед аз ҳамин интихоби касб? Не, не, албатта, ношукрӣ мешавад, чунки ҳар як ҳамин ман аввалаш чи ба падар модарам ба мана гузаштагӣ, Худо раҳмат кунад, мегӯям, ҳамин қадар мона раи рост бимонда, ҳамин қадар тарбия додагишон ба устозо ба беҳисоб миннатдор мекунем, ки миннатдорӣ мекунам, ки ҳамин раҳӣ, ҳамин санъата мон вай кардем. Ин ман то ахири умрама ҳамин санъата ман гирифта меравам. Хуб, боз Устод, як иборае ҳам ҳаст, ки мегӯянд, ки агар касбро эҳтиром кардӣ, эҳтиромат мекунанд ва нонат ҳам медиҳанд. Албатта. Бале. Шунавандаи мо бо номи Шумурод савол кардааст аз устод, ки дар чанд давлати дунё будед? Сафарҳои ҳунариро ба фикрам. Бале, бале, сафарҳои ҳунарӣ. Кадом давлатҳо қарор доштед, сафарҳои ҳунариро анҷом додаед? Албатта, манам ҳамин ба қатори ҳар санъаткорои ҳамин мана устозоба ҳавас мекардем да. Савонҷон, бинед, ки мохирсурой ҳар як мани вақте ки ман хурдсол будам, ана ҳамин қишлоқамоҳо ҳамин Бекҳо ном дошт, Бекҳо. Деҳаи Бекҳо. Бекҳои ана ман анамун дар ноҳияи Самарқанд, деҳаи Бекҳо ман зода шудам. Ва ман як чиза бигӯям, ки ҳамин вақте ки хурдсол будам, мо ба клуба мо буд, клуб, консертҳо меомад, консертҳо меомад, лекин ин хеле мана ҳозир радио реклама чӣ хел афишаҳоя, ин хеле афиша ҳамин ҳамун рӯз консертаги рӯз ман бегоҳӣ соати 6 ё 8 ба консерт сар шавад, ҳамин 3 ба рафта мистодам, мошини Кубана нигоҳ карда меистодам. Кубан мебиомад, ҳамун дарашро мекушодаму ҳеҷ каба нигоҳ накарда, ҳамун сумкаро фақат гирифта мекашондам. Вай чунки усилитель стойкеш, усилитель стойкеш, микрофоне гирифта ман медорад, ин чӣ хел бачи нағз бо аст мегуфтанд. Ман шумо аз меҳр муҳаббати мусиқиятон фикри ман, фикрам ҳамун чизҳошона кашало гирифта ёрдам дода, ёрӣ дода, ёни ҳамон оператор мегем, оператор бишта мегирифтам да, он вақт пуламо набуд. Ҳамин консерт мумкин 60 тин, 80 тин, як сум буд, лекин ман рафта ёрӣ дода, ёнашо мешитам, ана ҳамун ҷоба, ана ҳамун чӣ қадар устодони санъати Ӯзбекистон, устодони санъати Тоҷикистон омада ҳунарнамоӣ мекарданд, ҳаме ки ҳамуно дуо додаги ман ба ки ҳамашон ба ман хизмат кардагиам вақти хурдсолем ба дуо додаги ки ҳаминам падарам бурда ман ҳамин санъаткор санъатҳои нағз мебинад бачаим ба дуо тетон гуфтам ба ҳамоно дуо додаги ман ба. Хуб, устод, дар хусуси сафарҳои хориҷӣ чӣ гуфта метавонед? Чанд давлатро ташриф оварда будед? Дар сафарҳои албатта мана бинед, мо ҳам мана истиқлолият, даври истиқлолият мо ба беҳисоб шукр мекунем ки як аз 70 зиёд мамлакат ба рафт омдем. Зиёд аз 70 давлат сафарҳои ҳунарӣ кардем. Ҳунарӣ кардем. Дар ин баробар Тоҷикистон ҳатман. Ҳатман, ҳатман. Медонед, ҳамон мисраи шеърӣ ба ёдам омад ки то тавони дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. Дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкил осон кун касонро гум макун. Дӯст ояд гарм дар оғӯш гир, расми хуби тоҷиконро гум макун. Фикр мекунам расми хуби тоҷиконро низ дар Тоҷикистон эҳсос кардед. Расми меҳмоннавозиашон. Расми хуби ӯзбеконро гум макун. Ин албатта аз ду миллат ҳамин гапҳои гарму ҷӯшон мебарорад. Бале, бале. Хуб, саволи дигар. Ватан барои Мардон Мавлонов яъне чист? Яъне ватандӯстӣ аз нигоҳи шумо? Албатта ин аввалаш ватан, ин падар модар. Бале. Ман ҳамин хеле мефаҳмам ки ин аввалаш куҷо ба истиқомат мекунам, куҷо зоида шудам. Ин ватан, ин фарзандо ватан гуфта мефаҳмам. Ватан ин ҳамин як хуни нофи хун рехтагӣ мегӯям. Хоке ки дар он ҷо хуни нофат рехта. Нофи рехта ин ватан мегӯям. Ман албатта ки чунки ҳамин аз хоки ватан рӯида моҳон мана баромада хеле ҳунарнамоӣ кардем, албатта ман ҳамин хеле мефаҳмам, гуфта мефаҳмам. Саломат бошед устод. Боз ҳам ман шунидаам ки шумо дар хонаи худ дар шаҳри Самарқанд осорхонаи асбобҳои мусиқӣ доред ва мехостам каме дар ҳамин мавзӯъ ҳарф бизанед ва боз мехостам кадом намуд асбоби мусиқиро, асбоби мусиқии миллиро дӯст медоред ва навохтанашро зиёд дар консертҳои худ истифода мебаред? Мухлисоро, якта ман ҳозир ҳамин чиза гуфтеду бисёри кас олӣ намедонад. Намедонад. Ин аку музей мегӯем. Ман вақте ки ҳамон дар Тошканд омадем, мо ба ҳамон чӣ мегӯям маҷлис шудам ба ман ҳамин вазири фарҳанг ба Бахтиёр акаба гуфтам ки ҳамин ман вақте ки ҳамон хурдсол будам, асбобҳо набуд, аз ҳамсоя гирифта менохтем, ҳамон як чӣ мегӯяд чакки диламба баста мондагӣ будам. Мана то ҳамин рӯза аз 100 зиёд асбобҳо хона дорам. Ҷамъ кардед? Ҷамъ кардам. Аз тамоми дунё ҳамон асбобҳо дорам ман. Ҳамон мусиқии миллӣ, миллӣ мегӯем. Ино асбобҳои миллии Тоҷикистон, Ӯзбекистон ҳастанд ё ки ҳар гуна аз дигар кишварҳо? Аз тамоми дунё. Аз тамоми дунё. Аз тамоми дунё. Ман ҳамин аз ҳамин Ҳиндистон сар кунем, Покистон, Афғонистон, Эрон. Ба куҷое ки сафар кардед як нишоне овардед? Ҳатман ҳамин мана чӣ мегӯянд, вай ин славиҷо мегӯянд, чӣ мегӯянд? Як хотироте аз як кишвар? Ҳамун як ман ҳамун ба ишқама додагӣ ки як куҷо ба наравам мумкин. Мана бинед, Германия ба рафтем, Германия рафтем ва ана банҷоми чӣ мегӯянд, банҷо агар дидагӣ бошед, вай банҷоро гирифта омдам. Вай ҳамин аз Олмон. Ҳа, аз Олмон. Як Ҳиндистон рам агар аз унҷо ситора гирифта омдем. Эрон раем аз ситораҳои ҳамун вай эронӣ рубобчаҳо. Ман ин ки чуфтанӣ ҳастам ки ман ҳар чанд то ҳол агар асбоби, агар мусиқӣ, агар тор навохта мешавад, тор навохта аз 40 то зиёд тор дорам. 40 то. Аз 40 то зиёд асбобҳои торӣ. Торӣ, асбобҳои торӣ. Ва ман мехостам, ки дар оянда инҳоро як музейи калони ташкил карда, анамин наврасоба ёд додани ман. Яъне ҳадафтон ҳамин аст, ки асбобҳои гуногуни мусиқиро ҷамъ намуда як осорхонае кушода ба хотири беҳбудӣ, ба хотире ки дар давраи шӯравӣ шояд шумо ҳамин имкониятро надоштед ва имрӯз мехоҳед, ки ба наврасону ба ҷавонон пешкаш кунед, бубинанд, омӯзанд. Омӯзанд, ман ёд метиҳам, ман насиб. Касбро устод шумо нишон медиҳеду меомӯзонед. Як нафаре, ки аз анамун касб, соҳиби касбаш, ки аз шумо омӯхту нон хӯрду роҳи зиндагиашро низ ёфт, то вақте ки ҳаст савобаш боз ба шумо мерасад. Хуб, амали нек аст, дӯстон. Дар ин ҷо мехоҳам як сурудро аз устод пахш кунам. Бодо бодо. Якҷо мешунавем суруди бодо бодоро. Азизон, бисёр суруди хуб аст, бисёр баланд сарода шудааст, мазмунашам, матнашам, оҳангашам. Якҷо мешунавем дар иҷрои устоди санъат Мардон Мавлонов. Хуб, азизони дилу дил, хаста набошед. Суҳбати рӯз аст бо ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон, устоди санъат Мардон Мавлонов. Азизон, мехоҳам бо ҳамроҳи устод дар як бахши ҷолибро гузаронам. Дар бахши як дақиқа, яъне ки дар давоми як дақиқа ман ба устод 30 савол пешниҳод мекунам. Бояд ки устод зуд зуд ба саволҳо ҷавоб гӯянд. Устод, ман ба шумо саволҳоро пешниҳод мекунам, шумо ҷавоби саволҳоро ҳар он чизе ки аз дилатон мебарояд, яъне ки зуд бояд ҷавоб гардонед. Саволҳо мушкил нестанд, саволҳои сода, рӯзмарра аз ҳаёту зиндагии шумо ҳастанд. Хуб, омода ҳастед, устод? Хуб, омода бошед. Агар савол якум: Мардон Мавлонов кадом рӯзи ҳафтаро хуш дорад? Мардон Мавлонов кадом рӯзи ҳафтаро хуш дорад? Ҳама ҳамин ҳафта бошад, ҳам ҳеҷ нақс. Дар як ҳафта чанд рӯз истироҳат доред? Охирон ҳоло истироҳат накардем. Тӯй рафтанро хуш доред ё хоб карданро? Ман кам хоб мекунам. Агар дар тӯй сарояндагӣ кардеду ба шумо маблағ надоданд, пас он гоҳ чӣ кор мекунед? Ҳамин хеле тӯй ба хизмат карда, аз худам пул додагӣ ман. Аз сарояндагӣ боре ҳам дилсард шудаед? На. Хуб, нияти тарки саҳнаро доред? На. Хуб, боре ҳам ошиқ шудаед? Дар мусиқӣ? Дар умум. Дар умум. Дар ишқ ошиқӣ боре ҳам ошиқ шудаед? Не, ман ҳамин фақат ишқи муҳаббатам фақат ҳамин сурудҳо ба. Хуб, хӯроки дӯстдоштаи шумо? Оши палав. Ранги ман, устод. Кадом фасли солро ба шумо писанд аст? Кадом фасли сол ба шумо писанд аст? Ман ба баҳор нақс фасли сол. Кадом намуди дӯстро қабул доред? Албатта дӯсти ҷонӣ. Аз ҷониби дӯстон хиёнат дидаед? Аз ҷониби дӯстон хиёнат дидаед? Не, надидиму набинамам. Худо набинед. Як амали неки худро дар соли 2019 ба хотир биёред. Як амали неки худро дар соли 2019 ба хотир биёред. Амали нек? Бале. Ҳамон хонаи бачаго рафта консерт мондагем. Беҳтарин. Боре ҳам шудааст, ки дар тӯй ройгон сарояндагӣ карда бошед? Куллан ройгон дар тӯй сарояндагӣ карда бошед. Дар тӯй боре ҳам шудааст, ки ройгон, яъне ки бепул сарояндагӣ карда бошед? Дар тӯй? Бале. Ин ман дар саҳнаи профессионалӣ агар ҳамин ба ҷавоб диҳам, агар мана қишлоқам, мана қишлоқам мештагӣ медонанд ҳама, тамоми қишлоқ ман бепул хизмат кардагӣ то ҳозира. Қабул. Мехоҳед, ки маблағи зиёд дошта бошед? Ҳатман, чи? Мардони Мавлон агар миллионер мешуданд, чӣ кор мекарданд? Шумо агар миллионер мешудед, чӣ кор мекардед? Якумин мекардагӣ корам мактаб мекушам. Пулро дӯст медоред? Пулро, пулро дӯст медоред? Сум. Албатта, бепул ҳозир ҳеҷ кор карда намешавад, чунки Хуб, бо кадом сарояндагон аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкорӣ доред? Ман устод дар боло зикр кардам. Дар боло зикр кардам. Хуб, гуфта будед, ки бо устод Ҷурабек Муродов, бо Давлат Зикрулло, Зикрулло ва дигарон гуфтед. Бисёр, бисёр. Ҷавобро қабул мекунем. Дар кадом рӯз ва устод, дар кадом рӯз ва ё дар кадом ҳолат аз шумо пул гирифтан осон аст? Аз ман ҳар рӯз пул мегиранд. Осон аст, яъне ки аз шумо пул гирифтан. Оилаи ман ҳар рӯз пул. Мо намегирем. Устод, рафту агар сароянда намешудед, пас чӣ кор мекардед? Албатта, падарама гуфташон, ки ҳунар омӯхтан ин ҷудоям наст, ҳамин устои гилкор мешудам. Хуб, агар ғазабатон биёяд, чӣ кор мекунед? Ғазабам биёд, худама вай мекунам. Дошта метавонед? Ҳа, ман. Хуб, беҳтарин хотираи даврони кӯдакиятон? Беҳтарин хотираи даврони кӯдакиятон. Як хотираро аз даврони кӯдакиятон ба ёд биёред, ки беҳтарин аст барои худатон. Ман мардон тӯпаланг мегуфтам мана. Мардон тӯпаланг? Ҳа, аз кӯча гузаштагиам мезадам, иро гузаштагиам мезадам, да фақат дод кутум меомадам. Баъд модарам чӣ гуфтагӣ? Шумо нам занетон майлаш гуфта рухсат дода, ана бии, мана занетон гуфта, мана зайсе гуфта меомадам. Кадом хислатро дар худатон намеписандед? Кадом хислатро дар худатон намеписандед? Ман худа баланд доштана ман. Бале, фаҳмо. Чиро бад мебинед? Бад медиги чиз ҳамон як кас ноҳақ хафа кардана, ноҳақ сухан гуфтан дар ҳаққи як кас. Як кас, ғийбат, ҳамин чизо. Китобро, китоб хонданро дӯст медоред ё хоб карданро? Ман китобро ҷудоям дӯст медорам аз хурдсолем. Сайёҳатро бо кӣ хуш доред? Сайёҳат охирон сайёҳат камтар сайёҳат кардем, эҷод кардем, фақат мана гастрол кардем. Хуб, азизон, дар ин ҷо ман Қариб наздики 30 савол додам ба устод ва шумо зуд-зуд шунидед саволҳои ҷавобое ки аз дил баромаданд. Хуб, агар Моҳрухсор гуфтане доред, марҳамат. Устодҷон, бори дигар хуш омадед ба радиои Муҳоҷир ва шумо мехостам дар бораи вазъи оилавӣ, яъне ҳаёти хусусии хеш каме ба шунавандагони мо маълумот бидед. Соҳиби чанд фарзанд ҳастед ва умуман шунавандаҳо ино мехоҳанд бидонанд. Агар умуман ман гӯм, агар як писару як духтар дораму, лекин ман ду писару ду духтар доштагӣ гуфта ман ҳама ҷо ҳам кас медонад, самарқандиҳо медонанд, чунки дар вақте ки хурдсолеш ба додарам вафот кард, аввал ҳама оилааш вафот кард, баъд додарам вафот кардагӣ буд. Ду фарзандаш кӯдаки наврас, ҳоли ширмак мегӯем, дар дасти ман монд ва я ман шумо ба воя расонда ба шавҳар додам духтараша. Яъне ки ҳаққи падарӣ доред. Бобо шудаед. Писарашам албатта неваро бисёр. Агар махфӣ набошад, бо хонуматон дӯст дошта оила барпо намудед ки ба хоҳиши падару модар? Албатта. Ошиқ шудед. Шумо дар боло гуфтед ки ошиқ нашудаед. Не, ошиқ якун саволо мумкин нафаҳмидем хатар, лекин яъне шумо ҳамсари хешро дӯст дошта оила? Албатта, албатта дида ман чунки дар ёши дидагӣ будам вай хайр. Дар соли 2020 мелодӣ ки меояд, чӣ нияту нақшаҳо доред? Аввалаш дар соли 2019 сол ҳамин вақте ки мухлисонамон ҳамқадр дӯст медорам ки фақат илоҳим сарфароз бошанд, сарбаланд бошанд, ҳамон вақт рӯҳашон ба фақат хандаю аз ҳамон дур нагарданд мегӯем. Лекин баъзе чизҳои ҳамин 2019 сол ба нарастагӣ чизошон ба 2020 сол ба худо расонад мегӯям. Ҳамин орзу умедҳои некашон ба худои таоло расонад мегӯем. Ман мехостам ниятҳои некашон ҷомаи амал пӯшад мегӯем. Фақат рӯзҳои нек ба дидорбинӣ кунем мегӯем. Дар дилашон чизе ниятҳои нек дошта бошад, ҷомаи амал пӯшад. Устод, ташаккур. Ман мехостам бидонам ки яъне ки дар соли 2020 чӣ нақша доред ва шояд консерт баргузор карданин дар Тоҷикистони азизи мо? Ҳатман, ҳатман. 2020 бо консертҳои сурудҳои тозаэҷод дар Тоҷикистон. Ва устод, махфӣ набошад, вақти мо кам мондааст, то имрӯз чанд суруд эҷод намудед? Агар ман то имрӯз агар ҳисоб карда бурем, агар аз 100 зиёд суруд, аз 100 зиёд сурудҳо як худаш ҳамон MP3 ба 112 та сурудҳо. Сурудҳо. Дӯстони азиз, ҳаводорони савту навои тоҷикона, мухлисони устод Мардон Мавлонов, ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Ӯзбекистон, устод Мардон Мавлонов дар шаҳри Москав 28, яъне ки имрӯз ва пагоҳ 29 декабри соли ҷорӣ соати 20 консерти худро дар тарабхонаи Самарқанд Сити, суроға Рогожская застава 1, метро площади Ильича баргузор мекунад. Марҳамат, азизон, ташриф биёред, якҷо мешинем, савту наворо гӯш мекунем, сурудҳои зинда ҳастанд, рақс мекунем, каме ҳам бошад дуди дили худро ба қавле мебарорем. Ва мо ба устод барору муваффақият мехоҳем ва хушомадӣ ба радиои Муҳоҷир. Сомонҷон, Моҳрухсорой, шумо боям раҳмати калон, маро таклиф кардагитон ба шумо боям чизе ниятҳои нек дошта бошед, ҳамин 2020 сол ҷомаи амал пӯшад. Ташаккур. Устод, ман ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки 2020 сол бигзор ки ба шумо соли боз ҳам барор бошад, муваффақият бошад, соле бошад ки аҳлу оилаатон ҳамеша сарҷамъ бошанд, дар хонадонатон табассум бошад, дар хонадонатон меҳр бошад, муҳаббат бошад, самимият бошад ва ҳамеша устод гуфтанӣ ҳастам ки мухлисонатон дар гирдатон сарҷамъ бошанд. Ҳамеша савту навои шумо садо диҳад дар гӯшаи мухлисон. Ташаккур. Ва ман гуфтанӣ ҳастам ки дар соли нав байни кишвари ба мо дӯсту ҳамсоя Ӯзбекистон ва Тоҷикистон боз ҳам робитаҳо мустаҳкамтар шаванд. Ҳамин ҳунар аст, ҳамин ҳунар аст, мусиқӣ аст, ки мо меравем, шумо меоед ва мо сурудҳои шуморо мешунавем, шумо сурудҳои тоҷиконаро месароед ва боз ҳам муносибатҳо хубтар шавад ва шуморо мо даъват мекунем ба Тоҷикистони азиз биёед, чун мардум шуморо бо суруди Тутиҷон хеле дӯст медорад ва мешиносад. Хуб, устод, аз оне ки вақти қимати худро дариғ надоштед, чунки имрӯз консерт доштед, лекин ба ҳар ҳол ташрифи моро пазируфтед, омадед, ман як ҷаҳон ташаккур мегӯям ва агар вақтатонро гирифта бошем, узри бисёр. Барои қадамҳои ранҷакардаатон ташаккури зиёд, хуш омадед. Ва дӯстони азиз, дар студияи марказии радиои Муҳоҷир қарор доштанд ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон устод Мардон Мавлонов. Ҳамроҳи устод мо суҳбати мустақим доштем ва ҳар яке шуморо ташаккур мегӯем, ки моро ҳамроҳӣ кардед. Саломат бошед. Ин лаҳза бо шумо будем ман Моҳрухсор, ҳамкорам Сомонҷон. Азизон, дар охир ман як суруди устодро пахш мекунам, аз шаҳри Самарқанд месарояд. Якҷо мешунавем, мерақсем ва ба ҳамин барномаро ба анҷом мерасонем ва алҳол соат 14:30 шуда истодааст ва оҳиста оҳиста ба консерти устод меравем. Хуб, саломат бошед, ташаккур ки аз он ки моро шунидед ва ҳамроҳӣ кардед. Аз шаҳри Самарқандро мешунавем дар иҷрои устод Мардон Мавлонов. Моҳрухсорои раҳмат, шумона ҳар дуятона Самарқанд даъват мекунам, таклиф мекунам, биётон нури дида тоҷи сар. Ташаккур устод, саломат бошед. Дар шаҳри Самарқанд ояд ин шаб, бегоҳ ки мурод аст магар ин шаб. Дар шаҳри Самарқанд ояд ин шаб, бегоҳ ки мурод аст магар ин шаб. Ёфтар туро мегирам ин шаб, бегоҳ ки мурод аст магар ин шаб. Ёфтар туро мегирам ин шаб, бегоҳ ки мурод аст магар ин шаб. Дар шаҳри Самарқанд ояд ин шаб, бегоҳ ки мурод аст магар ин шаб. Дар шаҳри Самарқанд ояд ин шаб, бегоҳ ки мурод аст магар ин шаб. Ситора дар ҳаво мебинам ин шаб, бегоҳ ки мурод аст магар ин шаб. Заминро зери по мебинам ин шаб, бегоҳ ки мурод аст магар ин шаб. Дар шаҳри Самарқанд ояд ин шаб, бегоҳ ки мурод аст магар ин шаб. Дар шаҳри Самарқанд ояд ин шаб, бегоҳ ки мурод аст магар ин шаб. Бегоҳ ки мурод аст магар ин шаб. سرم گنجینه ایناست، نامونه مکن برای پیشواز، بگاه که مراد است مگر این شب. بر شهر سمرقند آید این شب، بگاه که مراد است مگر این شب. بر شهر سمرقند آید این شب، بگاه که مراد است مگر این شب. چادر به سرهای گل وقتی رفتنش یاره، چادر به سرهای گل وقتی رفتنش یاره.